Дуруд, бинандагони азиз! Манзур аст барои шумо барномаи Дурахшон аз телевизиони вилояти Суғд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Инак, бо гузаштани як ҳафта гурӯҳи эҷодӣ кӯшиш кардем баҳри фароғати шумо бо дарёфти боз як чеҳраи нав, ки дар илм муваффақ аст, як барнома омода кунем, то ки таъби шумо болида гардад манзур дорем. Чуне ки шумо ёдрас ҳастед, барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии кӯдакон, наврасон ва ҷавонони соҳиблаёқат албатта таҳия ва пешниҳод карда мешавад. Ва имрӯз аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тамоми манотиқи мамлакат, аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, аз 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд чеҳраҳои нави муваффақ дар илм омаданд, иштирок карданд, истеъдод ва маҳорати худро манзури шумо доштанд. Биёед, бо кафкӯбии самимӣ қаҳрамони навбати барномаро истиқбол мегирем. Марҳамат, хуш омадед ба барномаи Дурахшон. Бори дигар дуруд, бинандагони азизи телевизиони вилояти Суғд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Чунон ки шумо огаҳ ҳастед, барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҷиҳати дастгирии кӯдакон, наврасон ва ҷавонон албатта таҳия ва пешниҳод карда мешавад. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне, ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома, ки ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти Суғд сабт шудааст, номнавис шудааст, ворид гардед, албатта дархости худро гузоред. Мо кӯшиш мекунем дар навбати худ шуморо даъват карда як барномаи ҷолиб манзур дорем. Имрӯз низ ба унвони барномаи Дурахшон як нафар занг задан, хоҳиши иштирок кардан. Мо он нафарро даъват кардем. Биёед, бо як кафкӯбии самимӣ ва истиқболи самимӣ қаҳрамони барномаро барои шумо муаррифӣ мекунем. Марҳамат. Ифтихори тоҷикон аз пешвои миллат аст, ҳамчу рамзи офтобе дар ҳавои миллат аст. Дарди миллатро даво бахшид бо тадбири хеш, дар масири устувори ӯ давои миллат аст. Ман Ёрматов Фараҳноз, хонандаи синфи 11-и литсеи рақами 2 ноҳияи Ашт, гирандаи стипендияи президентӣ, ғолиби даври чоруми озмуни ҷумҳуриявӣ «Илм фурӯғи маърифат» аз номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, ҳамчунин иштирокчӣ ва ҷоизадори чандин озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҳастам. Хуб, Фараҳноз, пеш аз ҳама ба барномаи Дурахшон, идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд хушомадед мегӯям. Ва мегуфтед, ки ана ҳамин иштироки шумо дар барномаи Дурахшон хоҳиш пайдо кардед, чӣ гуна шуд? Яке аз шогирдони модарам, Умедҷон Амонӣ, ба шумо хоҳиш карданд, ки дар барномаи шумо иштирок варзам, ва ман низ барномаи шуморо дар оилаи Нилгун бисёр тамошо мекунам. Ва писанди шумо аст? Писанди ман ҳаст, бале. Офарин, аҳсан мегӯям. Фараҳноз, ман мехоҳам имрӯз атрофи истеъдоди шумо, ки чуноне ки шумо дар боло қайд кардед, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» ҳастед ва ҳамзамон иштирокчии якчанд озмуни олимпиадаҳои ҳам ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҳастед, бобати албатта суҳбат мекунем. Ва бинандагони азиз, имрӯз мебинем, ки рӯи мизи барномаи Дурахшон ҷоиза, диплом, сертификат, сипосномаҳои қаҳрамони барнома албатта гузошта шудааст ва қисме аз онҳо дар мизи дигари барномаи Дурахшон албатта гузошта шудааст. Ман аз коргардон Абдусамад Расулов хоҳиш мекардам, ки манзури шумо доранд. Ва ин гуна ҷоизаҳо дар шумо хеле зиёд аст, ки ҳамаи онро оварда натавонистед. Бале. Хуб, Фараҳноз, ман имрӯз мехоҳам барнома бояд шаффоф, самимӣ, бо як эҳтироми баланд ба ҳамдигар баргузор намоем, зеро имрӯз мухлисони барномаи Дурахшон медонанд, ки ҳар нафаре, ки дар барномаи Дурахшон иштирок мекунад, воқеан дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода аст. Ва имрӯз ҳуҷҷатҳои шумо тасдиқкунандаи истеъдоди шумо ҳастанд, лекин мо мехоҳем аз забони худатон шунавем, ки чӣ гуна ин роҳи тӯлониро тай кардед, ҳамроҳи шумо киҳо буданд, масалан устодон, ва чӣ гуна ин самараи ана ҳамин ҷоизаҳо ба даст омад. Хуб, пеш аз ҳама шурӯъ мекунем. Қабл аз ҳама, ба кадом муассисаи таълимӣ ба синфи як қабул шудед? Аввал ман 2015 ба муассисаи таълимии гимназияи рақами 1 ба номи Маҳмудҷон Воҳидов. Ба синфи як қабул шудам. Баъд ба синфи панҷум синфӣ ба литсеи рақами 2 ба номи Комилҷон Ҳамомидов барои идомаи таҳсил дар он ҷо хондам ва ҳамчунин хатмкунандаи литсей мебошам. Офарин, аҳсан. Хуб, гуфтед, ба гимназия бори аввал дохил шудед. Аввалин омӯзгоратон кӣ буданд? Аввалин омӯзгорам дар гимназия Исомиддинова Ирода буданд. Хуб, ана ҳамин рафти таҳсил, Фараҳноз, дар ана ҳамин гимназия, ки шумо қабул шудед, бо омӯзгор қадамҳои аввалинро гузоштед, навиштану хонданро аз муаллима ёд гирифтед, шояд дар чорабиниҳои мактабӣ иштирок мекардед. Биёед, атрофи ана ҳамин суҳбат кунем. Чӣ гуна духтар будед? Чусту чолок будед? Ба чӣ шавқ доштед? Кадом фанҳоро дӯст медоштед? Дар гимназия ман дар чорабиниҳо низ иштирок меварзидам. Барои боз ҳам бештар иштирок варзидан дар чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ба литсеи рақами 2 гузаштам. Дар таҳсиламро дар он ҷо хеле назаррас, бале, ба роҳ мондам. Омӯзгорони литсей бештар ба ман аз фанҳои дақиқ ва гуманитарӣ низ кӯмак мекарданд, ки номҳояшон Музаффаров, Ғаниева, Исмоилова, Мирзоева, Маҳкамова, Муҳаббатова. Устодоне, ки шуморо кӯмак мекарданд ба фанҳои дақиқ, албатта, ҳамроҳи шумо буданд. Хуб, мо чуноне ки медонем, дар Тоҷикистон якчанд озмунҳои ватанӣ амал мекунад. Шумо аз миёни он озмунҳо озмуни «Илм, фурӯғи маърифатро» интихоб кардед. Чаро? Аз сабабе ки ман бисёр аввал ман мушкилиро медидам, чӣ хеле ки дар «Илм, фурӯғи маърифат» номинатсияи ихтироъкорӣ ҳаст, хостам, ки ба он мушкилӣ ягон навигариеро ихтироъ намоям ва бо ихтироотам дар ҳамин озмун иштирок варзидам ва дар сатҳи ноҳиявӣ сазовори ҷои дуюм гардидам, дар сатҳи вилоятӣ бошад, сазовори ҷои якум ва дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гардидам. Офарин! Хуб, шумо чиро ихтироъ кардед? Аввал муамморо чӣ гуна дарёфт кардед? Мебинед, ки имрӯз, масалан, дар Тоҷикистон ба ана ҳамин ҳал кардани, масалан, ягон кори деҳқон бошад, кори ягон кишоварз бошад, ягон ихтироот лозим аст. Ва дар навбати худ шумо чиро интихоб кардед ва чиро ихтироъ кардед? Аввал ман ҳангоми аз мактаб рафтанам ба хона дар кӯча занҳоеро медидам, ки онҳо бо рӯбичин машғул мешуданд, ва фикр мекардам, ки онҳо хеле хаста мешаванд, монда мешаванд ва вақти зиёдашонро низ талаб менамояд. Яъне ки қувваи зиёд. Қувваи зиёд сарф мекунанд, бале. Ва барои ҳалли ин мушкилӣ ман ҷурби инноватсиониро ихтироъ намудам, ки кори онҳоро зуд ва осонтар мегардонад, ва ин асбобам бебарқ коркунанда мебошад, ба ҳама қуллай дастрас мебошад. Хоб, ҳамроҳи кӣ омода кардед ана ҳамин дастгоҳро, ки имрӯз, яъне ки ҷоруби инноватсионӣ аст? Хоб, ҳамроҳи кӣ, дар муддати чӣ қадар вақт ва чиҳоро истифода бурдед? Аввалин барномаи «Пешсаф», яъне ЮНИСЕФ, ба маркази таҳсилоти иловагӣ ба ҳамон барнома иштирок варзидам, ҳуҷҷатҳои худро супордам, яъне муаммо, яъне онҳо анкета медиҳанд, анкетаҳоро пур кардам, ба онҳо супордам ва анкетаи ман дохил гузашт, аз онҳо аз байни чандин хонандагон гузашт ва бо ҳамроҳии муаллимаи азиз Каримова Нозила ва Дадаҷонов Замирҷон ин ихтироотро барояшон пешниҳод кардам ва баъд бо ҳамроҳии онҳо ин ихтироотро омода кардем. Офарин, ки ин ҷо, албатта, ҳамроҳи худ ҷоиза ва як дипломе, ки барои иштироки шумо дар озмун, дипломи арзанда барои ҷои дуюм озмуни ҷумҳуриявии «Илм, фурӯғи маърифат» дар соли 2024 дода шуд ба хонандаи литсеи рақами 2-и ноҳияи Ашт Ёрматова Фараҳноз дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ. Офарин, аҳсан мегӯям. Ҳамзамон ин ҷо шаҳодатнома барои гирандаи стипендияи президентӣ ҳастед. Киҳо барои ана ҳамин шаҳодатнома ноил шуданд? Киҳо метавонанд ҳуҷҷатҳои худро супоранд ё ки дар ягон озмун иштирок кунанд? Киҳо метавонанд? Он хонандагоне, ки бисёр дар мактаб таҳсили худро бо баҳои аъло, дониши худро давом медиҳанд ва дар чорабиниҳо иштирок меварзанд, ба чунин гирандагони стипендия. Ноил мешаванд. Ноил мешаванд. Хуб. Ман ки чунин ба чунин чорабиниҳо иштирок варзидам, бо баҳои аъло хондам ва омӯзгоронам пешниҳод карданд. Офарин, аҳсан мегӯям. Ҳамзамон шумо узви Академияи хурди илмҳои Ҳақиқӣ. Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошед, ҳа? Хуб, дар ин ҷо шумо чиро пешниҳод кардед, ки ин гуна қабул кардан, соҳиби ин гуна шаҳодатнома шудед? Дар ин ҷо пешниҳоди ман ин экология, аз фанни экология рафтам, ки ҳифзи муҳити мавзӯи интихобкардаи ман ҳифзи муҳити зист буд. Чӣ хеле ки медонем, табиат ин ҳусни замин аст. Он ба мо ғизо, оксиген ва аз ҷангал ҳезуму дигар чизҳои лозима барои ҳаёти инсон муҳимро медиҳад. Табиат набояд нобуд карда шавад, бояд ҳифз карда шавад. Мо метавонем, масалан, фоидаи худро ба табиат расонем. Масалан, дар кӯчаҳо дарахтон, бисёр дарахтон шинонем, аз сабаби оне ки нақлиёт бисёр аст. Инсоне ки фоидаашро ба табиат расонида натавонад, ақаллан низ зарар нарасонад. Хуб, офарин, аҳсан мегӯям. Яъне ки шумо лоиҳаи худро пешниҳод кардед дар мавзӯи экология. Экология. Яъне ки тоза нигоҳ доштани табиат. Табиат. Офарин, аҳсан мегӯям. Ҳамзамон ин ҷо мебинам якчанд диплом, сипоснома, лентаҳои фахрӣ, ки барои гирандаи стипендияи президентӣ бо худ овардед. Шумораи ин гуна дастовардҳо дар шумо чанд адад аст? 35 адад Яъне ки мебошад. дар маҷмӯъ Дар 35 умум адад. 35 адад мебошад. Хоб, имрӯз таҳсилро оғоз кардед дар гимназия, баъдан омадед ба литсей. Ба ғайр аз озмунҳо иштирок кардан, дар олимпиадаҳои фаннӣ ҳам иштирок кардед, Фарҳноз? Бале, дар олимпиадаҳои байналмилалӣ «Кенгуру» аз фанни алгебра иштирок варзидам ва сазовори ҷои ифтихорӣ. Инчунин аз фанни англисӣ дар олимпиадаи ниҳоӣ иштирок варзидам, инчунин боз сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам. Хуб, имрӯз дар ана ҳамон аллакай шумо хатм кардед, ҳа? Бале. Хуб, синфи 11-ро хатм кардед. Имрӯз ҳуҷҷатҳои худро ба кадом донишгоҳ супурданӣ ҳастед, макотиби олӣ? Ба Донишгоҳи давлатии шаҳри Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аз рӯи ихтисоси забонҳои хориҷӣ ҳуҷҷатҳои худро супордам. Яъне ки ба таври автоматӣ он нафароне, ки дар озмунҳои ватанӣ иштирок мекунанд, соҳиби ҷоиза ҳастанд, ба таври бе тариқи автоматӣ Маркази миллии тестӣ тестӣ? Ва бе ягон хел экзаменҳо ба донишгоҳ дохил мешаванд. Яъне ки шумо дохил шудед Бале, аллакай ба дохил шудам. донишгоҳ Бале. ба ихтисоси Ба ихтисоси забонҳои хориҷӣ, яъне Яъне ки англисӣ. Офарин, яъне ки имрӯз шумо дӯстдори забони хориҷӣ ҳам ҳастед. Бале. Хоб, ба ғайр аз омӯхтани забони худ, боз кӯшиш кардед, ки забонҳои хориҷиро низ аз худ кунед, забони англисӣ бо англисӣ, русӣ. Русӣ. Хуб, ин лаҳза метавонем барои муаррифии он, ки шумо воқеан донандаи забони англисӣ ҳастед, дар бораи худ шояд, дар бораи Тоҷикистон бошад, ягон чи бо забони англисӣ бигӯед дар бораи худатон. Марҳабо. I'd like to tell you about myself. My name is Farahnoz, my surname is Yormatova. I am 17 years old. I am a student of 11th grade in Lyceum number 2. I'm interested to traveling, traveling go to the USA or Germany. And I have a hobby. My hobby is cooking cakes and playing. And I was born in 2008 in Shaidan. I am kind, polite, and honest. I have my likes and dislikes. I don't like falsehood. I like to help people when there is someone problems. I respect my teachers, my parents, and my friends because they support me every time and everywhere. I have a mobile phone and its number is 987006830. You are know I am easygoing. Яъне ки шумо, Фарҳноз, кифоя аст. Он чизе, ки бо забони англисӣ гуфтед, шояд баъзан нафарон забони англисиро надонанд, барои онҳо шумо бо забони тоҷикӣ мегӯед. Он чизе, ки гуфтед, тарҷумаашро гӯед. Мехоҳам дар бораи худам ба шумо маълумот диҳам. Ман Ёрматова Фараҳноз, хонандаи синфи 11-и литсеи рақами 2. Ман бисёртар ба шавқ дорам ба сайёҳат кардан ба давлатҳои хориҷа, аз ҷумла Германия ё ин ки Америка. Ва шуғли дӯстдоштаи ман пухтупаз мебошад. Ман бисёртар меҳрубон, ғамхор, дилсӯз мебошам. Ман дурӯғро бад мебинам. Онҳо, одамоне, ки ба мушкилӣ дучор мешаванд, ман ба онҳо ёрии худро мерасонам. Бисёртар ба ман волидонам, омӯзгоронам ва ҳамсинфонам ёрӣ расонданд. Чӣ хеле ки шумо медонед, ман хушгуфтор ҳастам. Офарин, аҳсан мегӯям. Яъне ки дар суханҳое, ки бо забони англисӣ шумо гуфтед, ана ҳамин гуна, масалан, ҷумлаҳо, яъне ки изҳороти шумо дар бораи худатон буд. Боз шеър дар васфи Тоҷикистон бо забони англисӣ бигӯям. Tajikistan, you are my motherland. I love your fields and gardens. I love your towns and villages. I love your mountains and rivers. I am proud that I am Tajik. I am proud of our hero. I know Rudaki and Firdavsi, Sino and Jomi, Gafurov and Osimi, Tursunzoda and Aini. They made Tajikistan famous all over the world. I am proud that I am Tajik. I am proud that I live in Tajikistan. My dear motherland Tajikistan, I am proud of you. Long live, my dear Tajikistan. Be the best, always the first. Офарин, аҳсан мегӯям. Ман боварӣ дорам, ки бо такмили ин забон бо устодон, албатта, кӯшиш мекунед, ки боз бо забони англисӣ озодона бурро сухан гӯед. Ва чун мегӯянд, дар урфият, наомӯхта забони худ, омӯхтани дигар забонҳо амри маҳол аст. Ва бояд мо пеш аз он ки дигар забонҳоро аз худ кунем, бояд забони тоҷикии худамон, забони давлатии худро ҳам дӯст дорем ва ҳам то дараҷае бояд омӯзем, ки ба қадраш бирасем. Ва ман ин лаҳзаҳо мехостам, чун бо забони англисӣ дар бораи ватан гуфтед, акнун шурӯъ кунем ба забони давлатии модарии худамон ягон шеърҳои пурмазмун, зебо аз устодон бошад, бигзор аз устод Лоиқ Шералӣ, бигзор аз устод Мирзо Турсунзода бошад, яктогӣ шеър хонед. Аз устод Лоиқ Шералӣ шеър дар васфи модар. Марҳамат. Ба кунҷи сандалӣ биншаста шабҳо модари пирам. Ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида бар қади ман бишканӣ армон, бубинӣ то ба ранги нав, ба ҳусни нав ҷавоният, ба он дастони ларзони шарафмандат бимирам ман. Наёбад чашми камбинат ба ҷустан чашми сӯзанро, биларзад дасти пурэъҷози ту дар қабзаи пирӣ, валекин боз медӯзӣ ту дастархони гулдӯзӣ, ки рӯзи маърака дар байни мардум обрӯ гирӣ. Чӣ дунёест дунёи умеди ту, аё модар, аё модар. Офарин, аҳсан мегӯям. Фарҳноз, ман пешниҳод мекардам, ки шумо на танҳо дар озмуни «Илм, фуруғи маърифат», шумо метавонед бо ин гуна талаффуз, бо ин гуна хотира ва эҳсосоти баланд дарк карда шеърро қироат кардан, ба озмуни «Фуруғи субҳи донои китоб аст» иштирок кунед. Ин гуна ягон нақшатон набуд, хоҳишатон набуд? Дар озмуни ровии беҳтарин иштирок варзида, дар даври вилоятӣ сазовори ҷои аввал гардидам. Яъне ки дар ин озмун низ соҳиби ҷо гардидед. Офарин, аҳсан. Ягон ният ҳаст, ки ба озмуни ҷумҳуриявӣ «Фуруғи субҳи донои китоб аст» дар ягон номинатсия, ки барои худатон наздик аст, интихоб кунед, ҳамроҳи устодон ҳамкорӣ карда иштирок кунед? Ин гуна ният нест, вақте ки донишҷӯ мешавед? Бале, ният дорам. Ҳангоми донишҷӯ шудан ҳаракат мекунам, ки дар озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ» низ иштирок варзидам. Офарин, аҳсан мегӯям. Парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон чанд ранг дорад? Парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон се рангро дорост: сурх, сафед, сабз. Ки ифодакунандаи чӣ ҳастанд? Ки ифодакунандаи рамзҳои сурх рамзи мубориза, сафед ободӣ, осудагӣ ва сабз бошад биҳишти сарсабзӣ мебошад. Яке сарсабзӣ сарзамини Тоҷикистон. Офарин, аҳсан мегӯям. Чанд фисади Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад? 93 фоизи Ҷумҳурии Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. Чанд фисадро ҳамворӣ? 7 фоизашро ҳамворӣ. Офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, Фарҳноз, чун гуфтед, аз устод Мирзо Турсунзода низ шеъре медонед. Бале. Марҳамат. Аз достони Мирзо Турсунзода «Ҷони ширин». Хоб, марҳамат. Ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилтангам макун. Гашта гашта аз сафар боз омадам, боз дар наздат ба парвоз омадам. Ҳар куҷо ки хоб кардам, хестам, ҳар куҷо ки буд ҷои зистам. Ин дили ман манзили ёди ту буд, ёди рӯи ҳусн ободи ту буд. Бе ту нагзашт аз гулӯям об ҳам, бе ту дар чашмам наёмад хоб ҳам. Бе ту дар тӯю тамошоҳо будам, бе ту гӯё булбули гӯё шудам. Бе ту дидам гарчи зебо духтарон, бе ту бишнидам суруди ошиқон. Офарин, Фараҳноз. Шумо шояд кӯшиш кунед, ки имрӯз дар анамин озмуни ҷумҳуриявӣ «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» иштирок кунед ё ки ҳамзамон озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ аст. Ба анамин озмуни шоҳномахонӣ низ шумо метавонед иштирок кунед. Кӯшиш накардед, ки анамин шоҳномаро гиред? Дар хона доред шоҳномаро? Бале, дар хона дорам. Инчунин дар театри драмавии Маҳмудҷон Воҳидов аз нақши Гурдофаридро дар театр иҷро кардам. Хуб, ягон чорабинӣ буд? Бале, нақшофарӣ аз шоҳнома хонӣ буд. Хуб, офарин, аҳсан. Яъне ки шоҳномаро низ аллакай хонда истодаед. Метавонем порчае аз ҳамон нақшҳое, ки шумо иҷро кардаед, барои бинандагони азиз пешниҳод кунем? Бале, нақши Гурдофарид. Зане буд бар сони гурде савор, ҳамеша ба ҷанг андарун номдор. Куҷо номи ӯ буд Гурдофарид, ки чун ӯ ба ҷанг андарун кас надид. Чунон нангаш омад зи кори ҳаҷид, ки шуд лола баргаш ба кирдори хир. Бипӯшид диръи саворон ба ҷанг, набуд андар он кор ҷои диранг. Ниҳон кард гесу ба зери зире, бизад бар сари тарки румӣ гире. Чу Суҳроби шерафкан ӯро бидид, бихандиду он гаҳ ба афсун бигуфт, ки туркон зи Эрон наёбанд ҷуфт. Чунин рафт, рӯзе набудад зи ман, бадин дард ғамгин макун хештан. Ҳамоно ки ту худ зи туркон наӣ, ки бофарини бузургон наӣ. Валекин чу огаҳӣ ояд ба шоҳ, ки овард турке зи Туром сипоҳ, шаҳаншоҳу Рустам биҷунбанд зи ҷой, шумо бо Таҳамтан надоред пой. Туро беҳтар ояд, ки фармон кунӣ, рӯҳи номвар сӯи ту рон кунӣ. Офарин, Фараҳноз. Мегӯям, ки имрӯз ҷасурона, бо як самимият, далерона ана ҳамин ба мисли Гурдофарид пешниҳод кардед. Ман боварӣ дорам, ки писанди тамошобинон гардед ва яъне ки дӯстдори театр ҳам ҳастед ва аз уҳдаи нақш офаридан ҳам мебароед. Ва боре ҳам нашуд, ки шуморо ба ягон спектакл, ба ягон намоишнома даъват кунанд ва дар он ҷо иштирок кунанд? Агар шуморо даъват кунанд, иштирок мекунед? Бале, боз даъват кунанд, иштирок меварзам. Офарин, аҳсан. Ман боварӣ дорам, ки нафароне, ки барои омода кардани саҳна дар театри драмавӣ Маҳмудҷон Воҳидов дар Ашт омода мекунам, ман боварӣ дорам, ки ин даъвати шуморо, хоҳиши шуморо ба ин навбат мегиранд, шояд ба ягон намоишнома албатта даъват кунанд, чун имрӯз шумо симои саҳнавӣ ҳам доред. Хоб бошад, ман имрӯз мегӯям, ки дар муассисаи таълимие, ки хатм кардед, шароит чӣ гуна буд, Фараҳноз, барои гирифтани илмҳои замонавӣ? Дар муассисае, ки ман таҳсил мекунам, шароит хеле фароҳам буд ва ман донишамро дар он ҷо мустаҳкам кардам. Хуб, барои ана ҳамон омӯзгороне, ки барои шумо барои сабқат кардан дар озмунҳо, олимпиадаҳо кӯмак карданд, паҳлӯи шумо буданд, новобаста аз ноҳамвориҳои, масалан, дониш, роҳи тӯлонии ана ҳамин муваффақиятҳо паҳлӯи шумо истода дастгирӣ карданд, аз минбари баланди барномаи «Дурахшон» ба эшон, ки ман боварӣ дорам, ки ҳар омӯзгороне, ки имрӯз барои шумо саҳм гузоштанд, шуморо тамошо доранд, чӣ мегӯед? Миннатдории худро ба омӯзгороне, ки ба манро ба чунин қуллаҳо расониданд, миннатдории худро баён мекунам. Инчунин ба директори муассисаамон Муллоҷонова Дилафрӯз мерасонам ва ба ҷонишини муассисаамон Маҳкамова Гулмира, ба роҳбари синфам Мирзоева Зайнура ва инчунин ба омӯзгорони забон адабиёт, ки ман чунин шеърхониамро беҳтар намудам, ба Муҳаббатова Гулрӯ ва Сидиқова Малика расониданиям. Инчунин дигар омӯзгорон, ки ба саҳми худро гузоштанд, миннатдории худро баён мерасонам. Хоб, дар қатори омӯзгорон ман боварӣ дорам, ки падар модар, ки имрӯз ин қадар фарзандро дӯст медоранд, ба воя мерасонанд, паҳлӯи онҳо низ буданд ва ман боварӣ дорам, ки онҳо низ имрӯз мехоҳанд арзи сипоси шуморо шунида бошанд. Марамад. Ҳар як, чӣ хеле ки гуфте, ҳар як модар мехоҳад, ки фарзандаш муваффақ гардад, номбардор гардад. Ман низ ба чунин қуллаҳо расидам. Миннатдории самимии худро ба волидонам мерасонам, ки маро ба чунин қуллаҳо расониданд. Ва кӯшиш мекунед, ки минбаъд Минбаъд низ ба қуллаҳои баландтарин бирасам. Яъне ки фарзанди содиқи падару модар, ватани азизам бошам. Бале, офарин мегӯям, Фараҳноз. Имрӯз ин гуна дастовард доред, кӯшиш карда истодаед, қадру ҳиммати омӯзгоронро, волидайнро медонед ва пеш аз ҳама ҷидду ҷаҳди шумо барои инсони хуб шудан, донишманд шудан аст. Агар аз шумо, Фараҳноз, боре дар ягон хиёбон, дар ягон гузаргоҳҳо, дар кӯчаҳо бинанд, шуморо доранд, гӯянд, ки Фараҳноз, ҳамин ватанро то чӣ андоза дӯст медорӣ, савол диҳанд, чӣ ҷавоб медиҳед? Ватанамро аз самими дил сидқан дӯст медорам, муҳофизат мекунам, содиқона хизмат мекунам. Дар кадом касбе ки интихоб накунед, дилбанди ҳамон касб мешавед ва коре мекунед, ки барои Тоҷикистон бошад, барои оила бошад. Бале, дар оянда мехоҳам тарҷумон гашта, ба ватанам содиқона хизмат намоям ва Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ созам. Офарин, аҳсан мегӯям. Хоб, ба анамин ақидаи шумо, интихоби касби шумо кӣ сабаб гардид? Шояд падару модар гуфтанд, ки ту бояд тарҷумон шавӣ, ё ки интихоби дили шумо буд? Ин интихоби дили ман буд. Падару модарам низ чӣ хеле ки забонҳои хориҷиро дӯст медоранд, ман низ ин забонҳои хориҷиро дӯст медорам ва хостам, ки тарҷумон шавам. Ба фикри шумо, Фараҳноз, барои фарзанд, барои донишҷӯ касб интихоб кардан аз ҷониби худи ҳамон довталаб, яъне донишҷӯ бошад, хубтар аст ё ки аз ҷониби падару модар интихоб карда? Аз ҷониби худи довталаб. Барои он ки ӯ медонад, ки чӣ гуна имконият дорад, чиро дӯст медорад, кадом касбро эҳтиром мекунад, ба қадраш мерасад. Агар хоҳиш бошад, касб ба ҳамон касб ноил мегардӣ, агар хоҳиш набошад, ноил намегардӣ. Бале, дуруст қайд кардед. Хоб, дар оянда шумо яъне ки тарҷумон шуда мехоҳед. Хоб, шояд дар вақтҳои холигӣ ба ягон маҳфил меравед, маҳфилҳои ҳунарҳои мардумӣ, шояд сӯзанидӯзӣ, кашидадӯзӣ, масалан, ҳа, пухту паз. Биёед, дар атрофи ҳамин суҳбат мекунем. Бале, ман бештар ба маҳфилҳои пухтпазандагӣ, дузандагӣ мерафтам. Инчунин ба пухтани қулчақандҳо, тортҳо шавқу рағбати зиёд дорам ва хӯрокҳои миллиамонро низ хеле ҳам аз хуб омода менамоям, ба корҳои хона низ ёрӣ мерасонам. Офарин, аҳсан мегӯям. Хоб, калима пешниҳод мекунам, ҷумла месозед. Хоб, мешавад? Хоб, кӯҳ. Дар ҳамон ҷумла калимаи кӯҳ дошта бошад. Кӯҳҳои Тоҷикистон сар ба фалак кашида мебошанд. Офарин, аҳсан. Осмон. Мо дар осмони софу беғубор зиндагӣ мекунем. Себ. Себ меваи дӯстдоштатарини ҳар як инсон мебошад. Офарин. Тоҷикистон. Тоҷикистон давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва ягона мебошад. Хоб, парчам. Парчами Тоҷикистон се рангро дорост. Офарин. Шоир. Шоир шеър эҷод мекунад, менависад, то ки мардум то ки мардум аз худ кунанд, баҳра бигиранд. Офарин, аҳсан мегӯям. Қалам. Қалам гуфто, ки ман шоҳи ҷаҳонам, қаламкашро ба мақсад мерасонам. Хоб, дурахшон. Дурахшон барномаи бениҳоят ҷолиб мебошад, ки хонандагон метавонанд донишу малака, истеъдоди худро дар ҳамин барнома пешкаши дигарон гардонанд. Хуб, ташаккур мегӯям, Фараҳноз. Ба фикри шумо, таҳияи ана ҳамин барномаи Дурахшон ва пешниҳод ба мардум ё ки ҷалб кардани кӯдакон ва наврасони соҳиблаёқат ва иштироки онҳо дар ин барнома чӣ самара медиҳад ва ба фикри шумо, ин чӣ гуна лоиҳа аст, барномаи Дурахшон? Ин барномае аст, ки хонандагон метавонанд, чӣ истеъдод дошта бошанд, чӣ дониш дошта бошанд, пешкаши дигарон гардонанд ва боз ҳам кӯшиш мекунанд, ки дониши худро сайқал диҳанд ва инчунин метавонанд ба худ боварӣ бигиранд. Офарин, аҳсан мегӯям, Фараҳноз. Боз чӣ нақша ҳаст, ки бояд шумо дар соли 2026, масалан, онро амалӣ кунед ва чӣ ниятҳо аст? Мехоҳам дар таҳсили худро дар донишгоҳ давом диҳам ва дар дуюмкурсӣ ба дигар давлатҳо барои ривоҷ додани донишам сафар кунам. Хуб, яъне ки таҷриба бигиред. Бале, таҷриба бигирам. Аҳсан. Хуб, метавонем дар ин лаҳза дар васфи Тоҷикистон, ватан, истиқлолият, ваҳдати комил, сулҳ ягон шеър бихонед. Марҳамат. Пешвои миллати олитабор, некхоҳи пиру барнои диёр, сулҳу ваҳдат ҳадя бинмуд баҳри мо, беҳтарин бахте ки будем интизор. Офарин, Фараҳноз. Аз имрӯза барнома ки иштирок варзидед, барои худатон чӣ гирифтед аз барнома? Аз барнома барои худам боварӣ гирифтам, дониши худро аз ин ҳам мустаҳкамтар кунам. Дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, ба мисоли Илм фурӯғи маърифат, фурӯғи субҳи донои китоб аст, Тоҷикистон ватани азизи ман ва инчунин шоҳномахонӣ иштирок варзида, донишу малака, истеъдоди худро баланд бардорам. Ва ба ҷавонони имрӯза гуфтанӣ ҳастам, ки биёянд, ба чунин барномаҳо иштирок варзанд, дониши худро мустаҳкам гардонанд ва номбардори Тоҷикистони азизамон гарданд. Офарин, аҳсан мегӯям, Фараҳноз, ки шумо низ имрӯз дар барномаи Дурахшон ширкат варзидед. Мебинам, имрӯз бо як пироҳани зебои тоҷикона, бо тоқии тоҷикона омадед, барномаи Дурахшонро боз ҳам зеб бахшидед ва бо итминони комил мо, гурӯҳи эҷодӣ, мегӯем, ки дар роҳе ки интихоб кардед, яъне ки тарҷумон шудан, барои шумо муваффақият, бурдборӣ, пеш аз ҳама номбардори, пеш аз ҳама оилаи худ, оилаи худ, ноҳияи худ ва ватани азизам. Бале, мегардед ва хиште мегузоред, ки барои бунёди Тоҷикистон аст дар самти интихобкардаи худ, касбатон. Ва ман 100% боварӣ дорам, ки, Фараҳноз, ин гуна ҷоизаҳо хотима нест. Шуморо боз як дарвозаи бузурге дар вилояти азизамон, Тоҷикистони маҳбубамон кушода шудааст, ки метавонед дар дилхоҳ озмунҳо ширкат варзед, боз ҳам малакаи худро, дониши худро зиёд кунед. Ин гуна ҷоизаҳо дар ҳаёти шумо боз ҳам зиёд мегардад. Муҳим, таслим намешавем, дӯстдори ҳамин ватан мешавем ва кӯшиш мекунем, ки вақте ки дастовардамон ин гуна зиёд мешавад, боз омада ба барномаи Дурахшон ширкат меварзед. Бинандагони азиз, ёдрас мешавем, ки меҳмони барномаи Дурахшон буданд Ёрматова Фараҳноз аз ноҳияи Ашт. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне, ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома, ки ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти Суғд албатта сабт шудааст, номнавис шудааст, ворид гардед. Албатта, мо шуморо ба барномаи Дурахшон даъват мекунем. Хуб, бори дигар арзи сипос, Фараҳноз. Кӯшиш кунед, ки дӯстдори ватан, дӯстдори касби хеш бошед. Ва мо, бинандагони азиз, дар минбари барномаи Дурахшон албатта дигар чеҳраҳои нави ҳунарро интизор ҳастем. Ба мо занг занед, кӯшиш кунед қаҳрамони барномаи Дурахшон, қаҳрамони зиндагии худ бошед. Хуб, чун мегӯянд, дар рӯи замин аз ҳама неъмати бебаҳо ин саломатӣ аст. Худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. Хайр.